Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз 4 калтатои фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод, ҷамоати Гулистонда. Дуташ ториқ, якта ҷиран, якта сиёҳ. Унам якташ байтал мода, сеташ нартой, ҳамаш калтатой. Моҳи майда 1 сола мешавад. Бугун сатладаган 4 калтатай бар, 3таси эркак, 1таси урғача. Адрес Калхозобод, Гулистонда. Нархи тойо 13000 бегум. Оз димшам нишон метем. 13000 бо савдо мешавад. Нархи 13000 сомондан яна савдоси бар. Инаш байталай. 1 сола ҳамаш 4ташам калтатоя. Моҳи майда 1 сола мешавад. Bir yaşar kaltatay. Kaburgador. Uşan oz 4 şam nişan metin. Ина сеимги той, ҳами якимги той қати сеимги той монанди дора. Ила солош ҳамаш яган. Ина сеимги, ина чорумги. Чорумги оли 1 сола шидаги неста. Той тобистонги. Ҳамаша ёл думуша задаги. Ами гала нав ҷудо карда овардаги. Ҳардиш ами калон ториқ 13000 сеташ. Иш 11500 сум. Бо савдо мешавад. Uchta katta tayning narxi 13000dan savdosi bor. Bitta jirening narxi 11500 mingdan savdosi bor. Доставкаҳои тамоми Тоҷикистон ҳастанд. Номер дар экран занг зада харидор кунед. Гуфтаги нарх бекора. Савдои худта кадан гиред. Таҷикистон ҳама ҷойга доставкаси бар. Айтилган нарх бекар. Согъу саломат бошед. Лайк бизанед. Дастгирӣ кунед. Саломат бошед.